Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама кас сиҳат сарбаланд хонобод тинҷастед. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунед, ҳами наворҳои моро падилитсия кунед, то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. Бародарони азиз, ҳами моле ки мо имрӯз баҳраш мо навор мекунем, моли боғези қарибай сари сина. Иншоалло ки ҳоз камтар маълумот метиҳем дар бораи мо. Мегзарем ба масъалаи нарханавош. подписчикони азиз, яктаи лайка дариғ надоре. Иншоалло ки наворҳои мо бариш мо шумо баҳри дастгирии мо яктаи лайка дариғ надоре. Падилитсия кунед ба ёру дӯстонтон ки то наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. Бародарони азиз, дастгирии шумо пешравии кори мо аст. Морам баҳри шумо навор мекунем. Касоне ки мухлиси моланд, тамошо кунанд, бубинанд ай нархнавои мол бохабар шаванд. Касоне ки харидоранд, занг бизананд, харидорӣ кунанд. подписчикони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Собиқ Номқурғонтепа. Рақамҳои телефон 0117 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. мегзарем ба масъалаи аҳлии мола нишон метиҳем. Тамошо кунем. масъалаи сина, чочпар, ҳамаи мола тамошо кунем, бубинем. подписчикони азиз, вакруки мол мегардем, навор мекунем. хишро тамошо кунем. иншоалло ки мол беҳад халтасинаи хубам дорад. якумзой, бародарони азиз, мол дута дандони калон парфтага. ина масъалаи синашам бубинед бародарони азиз, ки чӣ хел синашо ки аз баъзе гӯҳоҷушам ка сина надорад. тарафи қафош ҳамаш мебинӣ бародарони азиз. ҳозир ҳамаш мухтасар нишон метиҳем. шеҷидма ина бародарони азиз тамошо кунед. подписчикони азиз, ина масъалаи аҳлии гова бубинед. иншоалло ки беҳтарин мола чочашами қапи 4 чоча намеҷунба. иншоалло ки халтасинаи хуб кас чочпар. ина дистансияи чошошам хуб шуд. тамошо кунед. ина қафошам бубинед. мола синара ҳуй кардааст. иншоалло ки мола ки хуби хуб аст. мол як ҷо хурдаги хов рафтаги мол камтар. ина боз мегӯям ки беҳад масъалаи аҳлиш, бародарони азиз, фикр накунед ки мол занандаша тазана. мола масъалаи аҳлиш ҳозираша кафолат дода мешавад. баъд аз зоиданша уша парвардигор мекунад. ҳар як банда бояд аз тақдириш бибинад. барое ки баъзе молое ки гуфтем гузаштем дар дигар наворҳоям, баъзе молоҳоям ки хубан ганда мешаванд мезоянд, баъзе молоҳои гандаи суран мезоянд аҳл мешаванд. подписчикони азиз, боз ҳам такрарш бародарони азиз, яктаи лайка дариғ надоре. подписатсия кунед. мо иншоалло дар ҳаққи бародароне ки моро дастгирӣ мекунанд, харидорӣ мекунанд, огӯҳ ҳастем. шуморо баҳри наворҳои мо яктаи лайка бизанед, подписатсия кунед ба ёру дӯстон. боз ҳам такрар шуд бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Собиқ Номқурғонтепа. рақамҳои телефон 0117 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд, метавонанд ки биёянд айпеши моро дар хона бибинанд. масъалаи аҳлиша, масъалаи хурданаш ҳамаша бибинанд. бародарони мо ҳозир данdoнои мола нишон метиҳем. ина подписчикони азиз, дута дандон бировардагия ҳуй шуде. подписчикони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед, то наворҳои оянда мешаванд. иншоалло бо як ду рӯз пас бо наворҳои нав мешавад. ира касе ки насиб кардашу харидорӣ кунад. мола ки беҳад мола ки чочпардор синаи хуб карда, синаш поли ҳуй дода. қимичошам ина бародарони азиз кам кам шиштагиам хай мол сиёҳ видна нест, ина ки қимичошам шинонда бародарони азиз. иншоалло ки аввалаш парвардигори бузург донад, пеш ай рамазон бояд ҳамин мол бизоя. мумкин як моҳ мекашад, мумкин 20 рӯз мекашад, мумкин ки ба ҳамун рамазона сароша мезоя. акуша парвардигор бародарони азиз, тоғлиқиша гуфтанд ки морам харидорӣ кардагем. мол 8 моҳа боло ҳамаи нишонаҳое ки қариб омадагиш иншоалло ки маълум шудагия мола. масъалаи синарам ҳуй кардааст. ина хушро тамошо кунед бо диққат бародарони азиз. уҷа синара ҳуй дода. ки ғанаҷина якумзой нами синара калон мена, пас мена, баланд мена. иншоалло ки вақтчам қариб мондагия. аввалаш парвардигор не ки бояд ки то рамазон мувофиқи таҷрибаҳои мо ҳамин мол бизоя. дар охир бародарони азиз мегӯям ки ҳамаи моро худованд тавфиқи дар бандагӣ насиб гардонад. ризқи моро аз хазинаи ғайбаш ай ризқи ҳалол ато бифармояд. худованд дар касбу кормо баракат бития. ҳамаи бародарона кушоиш кор барори кор тансиҳати хонободӣ насиби рӯзӣ бигардонад. ҳамон бародароне ки ғариби мусофириянд, ба хотири як луқма нон бридаи ҳалол барои ризқи рӯзишон барои фарзандошон рафтанд ки пайдо кунанд. парвардигор дар касбу коршон баракатия. худованд ризқи рӯзишона зиёда гардонад. омадани дидору падару модаршона насиб гардонад. то наврҳои оянда худоҳофиз. подписчикони азиз, мо ҳама чия гуфтем гузаштем. хай дар инсон гуфт гапҳо савм хато мешавад. мо камтар ҳаминҷа масъалаи нархи мола нагуфтем. хайрхуш кардем шумо. масъалаи нархи мол бародарони азиз 16400 сомонӣ муомилаи дорад, дастсафка дорад.
16400 сомонӣ занг бизане харидорӣ кунед иншоалло ки муомила дорад дастафка дорад муомилашам назай бо бародарони азиз баъзе бародарон мегӯянд ки қимат гуфтим қиматам нест нархи мол нархи дастаст бародарони азизи мол зоиданаш қариб ишам ба назар гирифтан дар кор агар ки 5 моҳа 6 моҳа мешид морам 14000 мефтем 14500 мефтем мисол 16400 намефтем лекин мол ҳозир бовар кунед накунед ҳоли об хӯрдагӣ нест ина масъалаи шикамошам бубинед об хӯрдагӣ нест камтар ҳами алхоша кам додагин ҳоли масъал карми каттисоз кардагӣ нест ба хотири навор кардану ки мақсад навор кунем баъд ососа хӯрокаша бубитем имрӯзаша занг бизанед харидорӣ кунем муомилат дорад дастафка дорад иншоалло то наворҳои оянда худоҳофиз.